дар зиндагӣ шумо аз чӣ метарсед? аз марг ба он хотире ки шояд дар ҳамин дунё аз ман ягон нишоне намемонад. ақаллан ягон фарзанд барои он ки дар оянда номи маро баланд бардорад. аз ҳамин хотир ман аз марг метарсам. аз одами бад. Барои чӣ? барое ки вақти одами бад ягон нияти бад дорад, ҳамаи кор аз дасташ меяд. масалан вай метавонад ба ягон мушкилӣ одамро расонад ё ин ки ба ягон чуқрӣ партояд. ҳамаи кор аз дасташ меяд. аз танҳоӣ метарсам. аз танҳоӣ ва аз ҷудоиам бигем хато намекунам. яъне ки ба муносибати ҳамин сухани шумо метавонам як ду мисрат шеър гӯям. то маро гӯша нишин кард ғами танҳоӣ, қасди афлок шудааст гирияи ман дар рӯ. шумо дар зиндагӣ аз чӣ метарсед? дар зиндагӣ фақат як чӣ метарсим, агар яке морам будакам то қавимона тамом, дигар ҳеҷ чӣ наметарсам. ба чӣ хотир фикр мекунед агар шумо набошед фарзанди шумо азоб мекашад? ба ин хотир ки ман модарам, мисол эҳсоси вай ҳар чӣ ки ӯ мегӯяд ман фикр мекунам, мисол ягон каси дигар не. ба фикри ман ҳар як кас бояд аз бадномӣ тарсад. барое ки одами бадном ки шуд, ҳам фарзандои вай бадном мешавад. тамоман ҳам одами бадном на дар ин дунё, на дар вай дунё рӯз надорад. дар зиндагӣ аз чӣ метарсед? дар зиндагӣ ман аз тӯҳмати ногаҳон метарсам. ба он хотире ки хайр ҳозира шароит ба мисол гуфта намешад ки аз ягон ҷо мисол мешинанд як тӯҳматат мекунанд. аз ҳамин одамо зиндагишон вайрон мешад. дар коршон ягон мушкилӣ мешад. дар зиндагӣ аз чӣ метарсед? радмои ман дар зиндагӣ ҳамин кентини праф метарсам. барои чӣ? барое ки чӣ хеле ёзи фаҳмида намешавада. ҳар хел одамо ҳастанд, мисол кентои нитто ҳам аст, рости гап чуд наметад. дар зиндагӣ ишқи худамро гум кардан метарсам. чихел ба ӯ меҳр пайда мекунам, бо як бори коштаге бо ҳамида пайда кунам, гум кардан намехоҳам, метарсам эведа. дар зиндагӣ умуман шумо аз чӣ метарсед? аз шармандагӣ. дар ин дунё барои духтар ҳамин нағз гардад, барои оша оташ ҳамин. ҳамин хотир шумо аз шармандагӣ? ҳа